акай Ҳабибулло, дастатон дарро набинед. Саломат бошед. Пагоҳ мебинед. Хоб. ин шогирди моай? Фузайл? Акашайҷон, сози додад? мешавака. Саломатӣ хуб аст? Напурсен акаи. Чо кардӣ ту? Маза нест акаен, маза нест. Маззат нест, баъд дар ягон ҷо табобат намекунӣ? Маҷура гаштем, ягон кас давои дарма наёфт. Чӣ хел ҳама дора гаштӣ? Одам вақте ки омад дар як ҷо шиш, як исӯсу атрофша нигоҳ мекуна охӣ. Охӣ чира мебинам, ҳамин остановкара мебинам. Дода, дар пеши дармонгоҳ истодаӣ, маркази саломатии Салва. Ман фикр кардам ки дорухона. Чӣ хел дорухона? Медонӣ иҷа чиро табобат мекунад? Чира? Тамоми дарро табобат мекунанд. Малеша. Беҳтарин доктор, беҳтарин табиб Ҳабибулло. Акай Ҳабибуллоро гап зан. Ҳабибулло? Яо, рав. Даро. Раҳмат. Акай Саид равонкаргӯй тахфиф дорад. Хоб шудааст ака. Бачаи бефаҳмед. Ака. Лабай хоҳар. Як дақиқа мумкина шумора? Ин дармонгоҳ занҳоро ҳам табобат мекунад? ҷои занона дорад. Марҳамат, рафта дароед. Ин тарафаш занона аст, ин тарафаш мардона. Равед. Хоҳар, саломат бошед, саломат бошед. Худо шифо диҳад. Раҳмат ака. маркази саломатии Салва, рагмолӣ, маҳси дастии қадима барои бемориҳои астрахандроз, мигрен, варикоз, грижа, миёндард, радикулит, ревматизм, бемориҳои асаб ва беҳтар намудани гардиши хун. ҳамчунин сӯзандармонӣ, ҳиҷома, гиёҳҳои шифобахш барои дарди сар, камхобӣ, дарди миён, дарди буғумҳо, ҳолати баъди инсул, параличӣ ва беҳтар намудани хотира. суроғаи мо шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Дӯстии Халқҳо 80-2. телефонҳо барои тамос 907 01 00 03 918 11 69 70.